имрӯз 30 октябри соли 2020 аст ва гузориши мустақим тариқи шабакаҳои телевизионию радиоӣ 30 октябри соли 2020 маросими ба иҷрои вазифаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон шурӯъ намудани сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тибқи муқаррароти расмӣ баргузор гардид. маросими бошгӯҳи савганёткуниро ки тавассути телевизиону радиоҳои мамлакат мустақиман пахш гардид, ҳазорон нафар ҳамватанони мо дар дохил ва беруни мамлакат тамошо намуданд. студияҳои сайёри телевизионии кишвар дар бинои қасри миллат, маҷлиси олӣ, кохи сомон ва майдони дӯстии пойтахт насб шуда буданд. ҳамчунин ин маросими таърихиро шабакаҳои бонуфузи олам васеъ инъикос намуданд. маросими мазкур дар қасри миллат, кохи сомони бӯстонсарои шаҳрии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар майдони дӯстии пойтахт бо савганёткунии афроди қувваҳои мусаллаҳи кишвар ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шуд. ҷараёни маросими савганёткунии пешвои миллати тоҷикон мавриди истиқболи гарми сокинони сайёра қарор гирифта, онро чандин шабакаҳои бонуфузи телевизионии ҷаҳон ба таври васеъ инъикос карданд. аз ҷумла шабакаи телевизионии BBC Британияи Кабир ки бо 28 забон барнома пахш мекунад, суханрониҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар маросими савганёткунӣ дар сархати барномаҳои хабарии худ қарор дод. ширкати телевизионии Алҷазираи давлати Қатар низ суханронии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро бо ду забон, англисӣ ва арабӣ ба таври васеъ инъикос кард. маросими савганёткунии пешвои миллат дар шабакаи телевизионии Россия 24 Федератсияи Россия низ пахш карда шуд ки боз ҳам аз ёд гардидани нуфузу эътибори сарвари давлати Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ мебошад. мо дар ҷаҳони муборизаҳои матбуотӣ ва зуҳуроти навбанави шабакаҳои хабарӣ ва ниҳодҳои таҳлилии иттилоотӣ зиндагӣ мекунем. дар имрӯза шароити таҳаввулоти нав дар фазои технологияи иттилоотӣ ва табдилгаштани ҷаҳон ба як деҳкадаи хурди пур аз дигаргуниҳои фикриву равонӣ ва фарҳангиву сиёсӣ, нақши расонаҳои хабарию таҳлилӣ аз тағйирпазирӣ ва дигаргун сохтани афкори оммаи халқҳо ва миллатҳои олам хеле бузург буда, марҳалаи нави ҷаҳонисозӣ нишон медиҳад ки таъсири шабакаҳои телевизионӣ ва ниҳодҳои хабарӣ дар раванди таҳкими сулҳу осоиш ва ҳифзи демократию озодӣ нақши муассир гузоштааст. бояд гуфт ки нақши расонаҳо дар эҳёи фикрӣ, додхоҳӣ, воқеънигарии таърих, ибрози бурду бохти ҷомеаи башарӣ, ба маърази намоиш гузоштани хидматҳои шоистаи сиёсатмадорони роҳи ободию растагорӣ ва хизмат барои саодати инсоният хеле бузург аст. дар ин ҷост ки давоми солҳои охир ҷумҳурии Тоҷикистон ва ташаббусҳои башардӯстонааш бо роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти таҳкими амнияти минтақавӣ, пешгирии буҳронҳои бузурги экологӣ, талош барои таъмини аҳолии минтақаҳои Осиёи марказӣ ва ҷаҳон дар роҳи таъмини оби нӯшокӣ аз ҷумлаи ташаббусҳое мебошанд ки дар васоити ахбори оммаи ҷаҳон ҳамвора васеъ инъикос шуданд. ҳарчанд ки имрӯз дар меҳвари васоити ахбори оммаи ҷаҳон бисёре аз кишварҳо мавриди интиқоди шадиди хабарнигорони телевизиону радио ва шабакаҳои иҷтимоии интернет қарор гирифтанд, аммо хабарнигорони бузургтарин шабакаҳои телевизионии минтақаи Осиёи марказӣ ва ҷаҳон аз ташаббусҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ба некӣ ёд мекунанд, зеро ташаббусҳои ҷаҳонии Тоҷикистон маҳз ба хотири саодати башарият ва амнияти экологии аҳолии сайёраи Замин равона карда шудааст. мавриди зикри хос аст ки ин чорабинӣ дар таърихи давлати соҳибистиқлоли Тоҷикистон бо чунин тартиб бори сеюм ҷараён гирифта, аз эҳёи боз як оини бостонии давлатдории ниёгонамон гувоҳӣ медиҳад. интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва маросими савганёткунӣ бори дигар собит сохт ки бинои сулҳу ваҳдати миллии мамлакат бегазанд аст, зеро меъмори асосии ин бино фарзанди фарзонаи миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. пешвои миллат он қосид, он сарвар, он роҳбар ва президенте мебошад ки агар садҳо маротиба раъи мардумро пурсанд, боз ҳам он касро интихоб мекунанд. бояд гуфт ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷумлаи роҳбаронеанд ки шахсияти сиёсиашон қадам ба қадам дар пеши назари мардум ҳамнафас бо ғаму шодии миллат ташаккул ёфта, ҷойгоҳи мардумии худро ба таври табиӣ дарёфтанд.
خبرنگاران شبکه‌های با نفوذ تلویزیونی جهان با جریان برگزاری مراسم سوگندیادکنی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و سیاست پیشگرفته این ابرمرد سیاره ارزش بلند قائل بوده آن را پیگیری نمودند و نقش کشور ما را در حل مسائل اکولوژی و گلوبالی سیاره مهم ارزیابی نمودند. در این روند تشبث‌های تاجیکستان زیر راهبری اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان خود در سرخط رسانه‌های خبری جهانی عرب و کشورهای آسیا و اروپا قرار داشته خبرنگاران در برنامه و گزارش‌های خود نقش فعال تاجیکستان را با چنین هماهنگی و همکاری و همشریکی‌اش در حل بحران‌های آبی و اکولوژی جهان نقش سازنده و تاریخی می‌دانند. توجه خبرنگاران و ژورنالیستان خارجی عاید به مراسم سوگندیادکنی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و پوشش خبری دادن آن اهمیت بین المللی داشته صداقت خبرنگاران جهانی را عاید به خدمت‌های شایسته جمهوری تاجیکستان در عرصه بین المللی نشان می‌دهد. وقت از آن که نام تاجیکستان و پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان را در آینه تلویزیون‌های جهانی با تشبث‌های اکولوژی و سیاسی‌اش می‌شنویم در حال احساس می‌نماییم که کشور آباد و آزادی ما تحت راهبری پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان در فضای رسانه‌ای دنیا موقع خود را پیدا نموده است و برابر کشورهای پیشرفته جهان همراه و همقدم کاروان جهانی سازی است.